салом бинандаи азиз, омадани боз як шоми зеборо ба зиндагии ҳам мо ва ҳам шумо табрику таҳният мегӯем ва ин шом боз имкон ба мо даст дод ки барномаи навбатии дидор ва ифторро сабт намоем. Чун ҳамешагӣ қарор дорем дар тарабхонаи дӯстӣ ва дар оғоз чун ҳар вақта сипосмандиамонро ба маъмурияти ҳамин тарабхона мерасонем ки воқеан ҳам барои сабту таҳияи ҳар як барнома ба мо шароити мувофиқ ва қулайро омода сохта истоданд, муҳайё намуда истоданд. дӯстони азиз, дар барномаи имрӯзаамон мо боз як симои шинохтаро даъват кардем ки метавон гуфт таҷрибаи корияшон дар ҷодаи телевизион аз умри ман дида калонтар аст. Он нафарро албатта мо устод мегӯем ва умедворам ҳастем ки оростани суҳбат бо ҳамин нафар моро боз ҳам бедортар мекунад ва аз ин нафар дар рафти суҳбат мо ҷавонон ба худамон маълумотҳои заруриро хоҳем гирифт. ва фикр мекунам ки ин нафарро шумо мешиносед ва ҳаёти шахсияшон барои шумо ҳам шавқовар аст. Муҳаббатхон Муродова қабул мекунем. як бори дигар ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуш омадед. Саломат бошед. аз дидори шумо хеле хурсанд шудем. гарчанде ки ҳар ду дар як ҷода фаъолият баремам, вале якдигарро кам медидем. аз ин хотир гуфтем ки бошад барои чи не як бор аз наздик бубинем, як бор аз наздик ҳам суҳбат шавем, як лаҳза фурсат дарёфт кунему сари як пиёла чой бо баҳонаи сабти барнома нишинем. Бисёр хуб мешавад ин лаҳзаи дидор. Бинед ки маҳз дар моҳи ҳамин шарифи Рамазон рост омадааст ва ман ҳам аз таклифи шумо хурсанд ҳастам, хушнуд ҳастам ва сипосгузор ҳам мебошам. Ташаккур. Мо низ гурӯҳи эҷодии барномаи дидор ва ифтор барои ташрифатон ҷавонӣ сипос мегӯем. Саломат бошед. моҳи мубораки Рамазон ки аст, кадом корое аст ки вақтҳои охир шуморо банд кардааст? дар хона ё коргоҳ? Дар умум. Аслан кори мо ҳамин хел худатон хуб медонед Маҳмудхон ки ҳар рӯз мо бано баста аз рӯзу моҳу сол ҳама рӯза мо одамони бисёр пурмаҳсул серкорам ҳастем ва чун ҳамасола маҳз дар ҳамин як моҳи шарифи Рамазон ман пеши худ мақсад гузоштам ки агар дар мавриди кор гӯем барномае ки муаллиф ва барандааш ман ҳастам Печитоби замон, ин дар жанри ток-шоу таҳия мешавад ва ҳамин давоми як моҳ барномаҳои маърифатӣ панду ахлоқиро таҳия кунам ва чун ҳамасола имсол низ ҳамин гуна барномаҳои мо аз рӯи нақша ҷараён гирифта истодааст. дар хона бошад ҳатман мо рӯза мегирем, шукри худо. баъд кӯшиш мекунам ки таомҳои дар вақти ифтор нисбатан сабукбор тайёр кунам, ҳангоми хӯроки саҳарӣ камтар ба қувват бошад, боз беҳтар. дар тозаву озода нигоҳ доштани кошона ман худам кор мекунам, кӯшиш мекунам, чунки ягон нафари дастёр надорам алҳол. алонам рӯзадор ҳастед? ҳа, албатта. модоме ки шумо рӯзадор бошед, мо ҳаракат мекунем ки саволҳои камтар сабуктарро пешниҳод кунем ки шумо хаста нашавед. беҳтарин. хуб, гуфтед дар хона шумо алон ёрдамчӣ надоред? духтарон дар хонаи худашон? ду духтарам дар хонаи шавҳарашон шавҳаркардагӣ ҳастанд. акнун навбати арӯз овардан. хай ман албатта дастёрӣ мекунам, лекин хизматгор овардани не. ба ҳар ҳол як нафаре бошад ки ман ҳамчун духтари худам қабул кунаму ҳамроҳ мо дугона барем, очу бача шуда боз корҳои ҳамин хонаро пеш барем. беҳтарин. синашон аллакай омода аст барои барпои оила? аҳол 22 сола мешавад писарам, лекин ман фикр мекунам ки ҳанӯз ҳам камтар вақт ҳаст барое ки писар ба оиладорӣ омода бошад, ба зандорӣ, ба муносибатҳои оилавӣ. боз як синну соли камтар муайяни худаша гирифтанаш лозим. ман фикр мекунам ки 24 шояд 25 сола боз маслиҳат мекунем бо худаш. дили ҷавононро мо калонҳо падару модарон мо чи фармон дода наметавонем ку хайр мебинем вақт нишон медиҳад. аммо замоне ки шумо ҷавон будед,
замоне ки шумо ҷавон будед он солҳо агар иштибоҳ накунам барвақт оиладор мешуданд. ман худам 19 сола будам вақти шавҳар кардам. 19 ҳам не, баъд хонаи шавҳарам ба омада 19 сола шудагӣ. Шавҳарам 21 сола. Ҳамо фарқамо 2 сол аст. акнун медонам имрӯз ман худам ки бештар барномаҳоиро дар мавзӯи ҳамин оилаву оиладориву таълиму тарбияи ҳамин фарзанд таҳия мекунам ва ба хулоса омадам ва пеши худ як мақсад гузоштам ки агар розӣ бошад ҳамин фарзанди ман, омода бошад ва тайёр бошад барои оила барпо кардан, оилаи мустақил, мустаҳкам барои шуданаш, камтар вай худашам бояд тайёр бошад. беҳтарин. хуб, шумо дорои яъне соҳиби 3 фарзанд ҳастед. 4 фарзанд. 4 фарзанд. аз чорума шумо бехабар не? 2 духтар доред дар аввал? 2 духтар ва 2 писар. Писари хурдии ман синфи 4 мехонад. Алон синфи 4 ҳастанд? бале, мактабхон. байни писарам 2 нафар калони фарзандони ман духтар ва 2 нафари дигариш писар мебошад. байни ҳамин 2 нафар писарони ман фосила қариб ки 12 сол. қариб ки инам тақдиру насиб. бале. беҳтарин. ман як фарзанди шуморо хуб мешиносам ки дар ҳамин ҷодаи ману шумо буданд. аммо таи 3-4 соли охир бошада ё зиёдтар шуд? не, зиёд не. Зиёд не? аз ҳамин соли сеюм аст. соли сеюм аст ки аз назари мардум камтар дуртар ҳастанд. хуб, куҷо рафтанд? манижахон. бале, манижахон кани? манижахон имрӯз ман аслан намедонам, вақте гап дар бораи духтари ман меравад, ин бисёр як мавзӯи барои ман чӣ гӯям акнун ба дилам наздик аст. вақте дар кӯчаҳои шаҳр ҳатто мегардам, аз ман мепурсанд ки барои чӣ духтаратон имрӯз духтари шуморо дар телевизион намебинем, дар SM1 намебинем. ман мегӯям ки хайва фарзанди хурдсол дорад, фарзандаша тарбия карда истодааст. ин боиси бисёр як гапу калочаҳои бисёр ҳам шудааст байни мардум ва гуфта чанд нафар ба гӯшам ҳатто гӯшрас карданд ки чӣ оилаш намемонад барои идома додани фаъолияташ дар телевизион. хайвана ман имрӯз мегӯям ки манижахон ин намедонам бахти вай аст ё ин тақдир будааст, насиб будааст ки соҳиби лотареяи сабз, яъне корти сабз гардид ва имсол соли сеюм аст ки дар иёлоти муттаҳидаи амрико дар шаҳри Нью-Йорк зиндагӣ мекунад ҳамроҳи шавҳараш, 2 нафар набираҳои ман, фарзандони дестроякаш Маҳдия Бонуву Абубакрҷон. ва бинобар ҳамин вақте манижа рафтанӣ буд аз ҳамин коргоҳ, албатта як фурсат фаро мерасад ки вай ҳатман бояд равад, чунки як фурсати муайян аст то ки ба дигар давлату ворид шавӣ, муҳлат дода мешавад ва ана ҳамон рӯз фаро расида буд ва ман дидам ки бисёр бо як дили кашоб гирия мекард. вай касбашро бисёр дӯст медорад. вай аз хурдсолӣ ҳамин касби журналистикаро вай интихоб кардани буд. мо ҳар рӯз тамос мегирем, суҳбат мекунем, гап мезанем, гӯё ки дар пеши ман аст, пеши назари ман аст албатта, лекин барои тамошобин камтар, ин барои баъзеҳо он нафароне ки намедонанд гӯё як номуайян мондааст. ана имрӯз акнун аз тавассути барномаи шумо фаҳмиданд ки манижа куҷо шуд. агар иштибоҳ накунам баъди барпои оилашон як муддат боз фаъолияташонро давом доданд, дуруст? албатта, бисёр ман аз тақдирам шукргузор ҳастам ва шукри худо мекунам ки фарзандони манро худованд бо бисёр як инсонҳои хуб, хоксор, заминӣ, худотарсу бо имон рӯбарӯ кард ва бисёр як оилаи шукри худо албатта чашм нарасад тинҷу орому осоишта ҳам дорад, сурухшутомани бисёр меҳрубон дорад, шавҳараш дастгирӣ мекунад, шавҳараш бисёр як ҷавони замонавӣ. бисёр сипосгузор ҳастам ки ҳа дуруст баъди шавҳар карданаш ҳам давоми 2 сол ё изофатар бошад 3 сол қариб вай кор кард дар телевизион. медонед баъзан нафарон ҳамин гуна андешаҳое доранд ки масалан барои зан чӣ лозим аст телевизион, барои чӣ лозим аст баромад кардан, барои чӣ лозим аст дар назди умма сухан кардан. ҳамин гуна андешаҳо доранд. ба ҳамин гуна андешаҳо нигоҳи худатон ва нигоҳи оилаи шумо чӣ гуна аст?
محمود خان این بسیار یک موضوعی این موضوعی که درد من است من فکر میکنم که نه تنها من بلکه دیگر ژورنالیستانی که زن هستند برای آنها هم این موضوع خیلی نزدیک است چون که این فکرها رو این سخنها رو من فکر میکنم که این همین قالب‌های شخص شده است این استریوتیپ است نمیدونم شاید استریوتیپی که دیروز نبود و بعداً پیدا شد و امروز ما کوشش میکنیم که شکنیم همون قالب و واقعا هم موفق شده ایستادیم ها درست بسیار گپ و کلوچه های مردم را نسبت خودم هم شنیدم حتی خسروخش دامنم هم شنیدن وقتی آنها در ساحل بحر تاجیک در آسایشگاه شفا استراحت میکردن هنگام خوراکی بگاهی روزی یک چند نفر همین در سر میز نشستند و همین وقت برنامه آفتاب مهربانی بود همون سالها سر میکند و آنها تلویزیون تماشا کرده روان وقتی من گپ میزنم میگویند که نگاه کنید همین برنده برآمده همه تربیت میکنن گپ میزنن لیکن خودشون تربیت کردن نمیتونند بعد خسروخش دامنی من نگاه میکنه میگن که شما کی گفته ایستاده گفتن که یک نفر زن بودن گفتن که این کس محبت خان که ما بسیار درباره این کس شنیدگی و در حق من بسیار سخنهایی اکنون اگر هم تو عادی کرده گوییم خاراکتریستیکی منفی دادن بعد خوشدامنان گفتن که شما چی ها گفته ایستادید این کس عروسی من این کس کلینی من هستند کلینی کلانی من این کس با پسری من خودم رفته این کس مقهو کرده کلین کرده آمدگی خب معلوم شد که آنها گفتن که این یک چند بار شوهر کرده است و باز کیمچی گپ و کلوچه های دیگر بعد خوشدامنم حیران شده گفتن که آخر این یکه و یگانه با پسری من الهی قوش پیر شود این خیلی نگویید این گپای شما از کجا میبینید خیلی وقت برآمدید بعد اون کس خجالت شدند و عذر پرسیده گفتن که خیر ما هم شنیدگی ما گفتیم ده عذر میبخشید این کس عروسی شما می بعد خوشدامنم خسرم درباره من نقل کردیم نکن از روی گپ اونها من گفتم مادر جان این سخنای ما بسیار شنیدگی شاید برای شما باری اول است لیکن شما میدانید که من چه خیلی زن هستم و اطراف مردم حق و همسایه ها خویش و تبار و دیگر مثلا نفرانی که مرا میشناسن از نزدیک به خوبی میشناسن اونها از حیات من آگاه هستند با خبر هستند مثلا شما میدانید که محمود خان من طول 15 سال همراهی خوشدامنم اون وقت سالهای 90 بود آخری سالهای 90 ابتدای سالهای 2000 من همراه خوشدامنم در بازار می نشستم ما سودا می کردیم بله شاید برای شما این یک چیزی نو است لیکن اکثریت می دانند ما لباس های بالایی زمستانه می فروختیم و هر نفری که مرا می شناخت گویا یک نمو برای وجه شناس می گفتم آمده نزدم می گفت که شما همون فلانی نیستید من سالهای اول کمتر شرم می کردم و می گفتم که نه من نه میگفتن که میگفتن که آخر شما بسیار مانند هستید به همون محبت مراد و من میگفتم من خواهر اون کس بعد حیران میشدن بعضی ها حتی شرط هم بستند که یک نفر میگوید که این همون آدم و همراهی وای میگوید که نه این وای کس نه و نزد من آمده میگفتن که ما شرط بستیم راستش گوید شما همون کس یا نه بعد شوخی و میرفت گپ دیرتر عادت کردم و وقتی نزد من میآمدن من میگفتم که من همون نفر من با مهنت حلال خود زندگی خود رو پیش برده ایستادم با اویلا هم کمک میکنم از جهت مولوی تنقیصی نکشیم من امروز همراه خسرم خوشدامنم فعالیت خود رو در همین ساحه سودا اون وقت در بازار مغازه ها کم بودن خب دوام داده ایستادم من یکم کاری بد نکردم و مرا از خوردی همین خیلی تربیت کردند که 3 کار برای زن ناموس است اور است دزدی کردن و یک کاری بد کردن البته فهمیدن من باوری دارم و من یگان کاری این عملهای خوب زیشت رو مطلوب رو من دست نزدم و خدا خواهد البته من به این راه نمیروم و زندگی خود رو آدم خیلی حق و حلال من دوام دادن و یک سخنی خسرم رو من اصلا فراموش نمیکنم اون کس وقتی که خانه ما یک چیز گویم که شوهرم تماما زید بودن برای فعالیت من در تلویزیون تماما زید بودن نمیخواستند که من در تلویزیون کار کنم اینا من میفهمیدم که این تاثیر محیط بود تاثیر اطرافیانشان بود و خسرو خوشدامنم مرا دعوت کردند خسرم گفتن که دخترم
من اون کس هر دو همخسورم همشتومنم مادرم پدرم اون هر دو معلم آموزگار هستن گفتن که ما همه طرف شما رو دستگیری میکنیم پیش از همه ما به شما باور میکنیم من دخترم به شما باور میکنم شما همین باوری من گم نکنید یعنی از باوری نبروید از باوری نبروید اگر شما آبرو گیرید از پس همین کارتان این آبروی شما آبروی ما اگر آبروی شما ریزد شما حساب کنید که آبروی نه تنها من و مادرتان و شوهرتان نه تنها عائله ما بلکه اولاد ما آبروش میریزد انا همین گپی خسورم به گوش من حلقه شده است و من از همون وقت پیش خود قول دادم که من هیچگاه به عائله خود خیانت نمی کنم و حق همسایه هایی که مرا میشناسند میگویند که بسیار یک شما زنی سرسپرده به اهل عائله خود هستید و وقتی که همین پسری خردی خود را خب دستش رو حلال کردیم این با توی منیژه خان راست آمد و در همون معرکه ما خسورم نشسته حتی اشک ریختند بسیار از من خرسند قناعتمند حتی از جای نشستشون نگاه میکردن دزدیده وقتی که چشم به چشم میفرامد بی محبت میگفتن مرا بی محبت چرا میگفتن خدا رحمت کند اون کس سال 2016 از عالم گذشتند لیکن برای من در یاد من اون کس زنده هستند چون که من از پدر خود خیلی برحق‌تر موندگی هنوز جوان بودیم عروسی نو بودم فرزندانم خردسال بودم سال 2003 بود پدرم گذشتن یک باره و بعد از این من تمامی مهر و محبتم رو به خسورم یعنی پدرم که از پدری من هستم گذاشتم و همه مصلحت های من در زندگی با اون کس میشد حتی وقتی که شوهرم رو به کور نمیموندن خسورم دخالت میکردن میگفتن که ایست تو دخالت کردن به حق نداره چون که ما کلین کرده آوردگ این بچه من فرزند ما بعد از سری من بعد تو خوجین میشوی حالی الها ما خوجینی محبت اکنون نمیدونم این درست بود یا نه درست برای من درست بود و من یک عمر از خسرخ شدم میندم و هر چیزی که شدم و اگر امروز مرا مردم همچون محبت مراد و شناسند اعتراف کنند این خوب توسط همین خسرخ شدم هست و من به آنها سپاس میگویم یک عمر منتدار هستم و خدمت آنها رو با جان و دل به جا میآورم و حتی وقتی خسورم پیش از وفاتشان همگی چند لحظه پیش در من نزدشان به شعبه احیای بیمارخانه شریانی دل و رگ‌ها یعنی کاردیولوژی رفتم در اومدم هر روز می در اومدم همگی 3 روز مهمان بودن اون کس گویا همین طور بود است گفتند که دخترم از من راضی شوید شما برای من بسیار خدمت کردید راضی باشید و بسیار یک دعا کردم و همگی بعد چند ساعت و من وقتی خانه گشته آمدم خطر مرگ اون کس آمد خدا رحمت کنه ما میگوییم که بگذار آخرتشان آباد باشد البته از دست دادن انسان نزدیکترین آسان نیست گرچنده که سالها میگذرد باز هم خمارشان میگیرد باز هم همان تبسمشان به یاد میآید و اشک به اختیار حلقه میزند بله حتی امروز اگر یکون پرابلمی پیدا شود در زندگی یکون مشکلی کشم مثلا یکون به مصلحت احتیاج دارم و حتما پدرم خاطرم میآیند که اگر حاضر زنده می بودن و من حتما راه درست را نشان میدادن یکون مصلحت خوب میدادن خیر کن دنیا همین است مرگ حق است و تنها دعا میکنیم شما گفتید که پدری که پدری حقانی شما یعنی خسور شما نه پدرتان بر وقت‌تر از عالم گذشتن سبب مرگشون چی بود؟ پدری من یک بار از عالم گذشتن میگویند که محمود خان تگی اور موندن تگی کار موند الان پدری من شدم تگی کار موندگی گویا این یک همطور رمزی است لیکن در حقیقت پدری من راننده بودند مسافر کشانی میکردند یعنی تاکسیست بودند اون کس خدا رحمت کند دادوی من سحر خسته کار رفتن و اگر مثلا ساعت 5 سحر صبح با کارخانه همین شرکتی نقلیاتی تاکسی پارک میگفتیم کار رفته باشن همین ساعت 6 با خانه ما خبر اومد که پدرم
барҳам шуданд. Яку як бора сари рӯли нақлиёт он кас ҷон ба ҷонофарин супорданд ва сабабашро дертар фаҳмидем ки ин боз ҳамон қалб будааст, яъне бемории дил. Лекин ҳеҷ вақт аз дили худ, аз қалби худ, аз дарди дил шикоят намекарданд падарам. Ин яку як бора шудааст ва барои мо гуфтанд ки ин гӯё обширный инфаркт, яъне ҳамон дил аст, бемории дил. оромона дар ҷои нишаст. Падари ман бисёр як инсони доно буданд, ҳамадон буданд. ҳатто медонед бисёр дӯстони падарам имрӯз мегӯянд ки шумо духтари Язнаюме? Яъне падари ман ҳамин хел як гӯё чӣ доштам, лақаб гӯеми, тахаллус гӯеми, яъне ман ҳама чиро медонам. Ҳатто вақте ки ягон нафар мусофир аз кадом гӯшаи масалан кишвари ҳамин Ӯзбекистон омада гӯяд ки хонаи ман дар фалон ҷо маро мебаред, ҳама таксисто мусофиркашоно хомӯш дар ҳамин автовокзали кӯҳна меистоданд. Падари ман медонам унҷоро кане рафтем. Ана ҳамин хел як хислат доштам, бинобар ҳамин падари маро ҳамадон монданд. Яъне ман ҳама чизро медонам гуфта. Баъд ман фахр мекунам, ман ифтихор дорам ва ман гуфтам ки ман ана ҳамон духтари ҳамон падарам ҳастам ки имрӯз шояд ҳамин баъзе аз агар камтар як чиза медониста бошам, шояд тавассути ана ҳамон падарам ки манам ҳамин хел. Хулас шумо ифтихор мекунед ки духтари Язнаю ҳастед. Албатта. Саломат бошед, беҳтаре. Хуб, модаратон ва хушноманатон имрӯз қайди ҳаёт ҳастанд? Албатта, шукри худо, ҳарду модаронам зинда дар қайди ҳаёт ҳастанд. Сари ҳар намозам албатта дуо мекунам ки илоҳи худованд умри бардавом дода бошад, соябони сари мо фарзандон бошанд, дуогӯи бемалоли мо бошанд. Он кас ҳарду дар нафақа ҳастанд, давлати пирӣ мебинанд, лекин дар нафақа ҳам ором нишаста наметавонанд. Инашам гуфтан лозим. Ҳарду дар ҳаракат ҳастанд. Бигзор ки умрашон дароз бошад. будани онҳо равшании хонадон аст. хоб вобаста ба оила, вобаста ба мавзӯи оила як саволи дигар пешниҳод мекунам, баъдам мегузорем ба дигар мавзӯъ. имрӯз ҳамсари шумо бо чӣ кор машғул ҳастанд? ҳамсари ман имрӯз дар як ширкати тиҷоратӣ фаъолият доранд. Он кас ронандагӣ ҳам мекунанд. Якчанд муддат дар мактаби миёнаи Ноҳиб Бобоҷон Ғафуров дар деҳаи Ғозиён кор ҳам карданд, ҳамчун муаллими омӯзгори фанни нақшакашӣ ва расм. Ва баъдан акнун ин баъди солҳои 90 то 2000 он марҳила барои тамошобин ҳам маълум ки чӣ хел шароити иқтисодӣ чӣ хел буд барои муаллиме ки аллакай оила дорад, зан, фарзанд дорад, бо як маоши муаллимӣ таъмин кардани оила мушкил буд ва он кас ҳам дар бозор савдо мекарданд, қолим мефирохтанд, ҳамроҳи хусурам, ҳамроҳи қайнӣ, бародарашон. баъдан ба беихтиёр, бевосита ба тиҷорат рӯй оварданд ва имрӯз ҳам фаъолияти худашонро идома дода истоданд. баъди оне ки шумо ба унвони бибиҷонӣ мушарраф шудед, ҳамсаратон нагуфтанд ки акун бас ҳамсар зана корамонаку як тарафа монаку биби шудӣ нагуфтанд? Не, ман бисёр як чизи аҷоиби дигара мегӯям барои шумо. То он фурсате ки манижа назди ман ба коргоҳи мо ба кор наомад, шавҳарам ҳамешагӣ ман гуфтам ки зид буданд, хай пӯшида нест, рашк мекарданд ва ҷанҷоли оилавии мо, баҳсҳои мо ҳам аз барои ҳамин кори ман буд. Дар хона ягон айби маро намеёфтанд, дар рӯзгордорӣ, оиладорӣ, тайёр кардани хӯрок, ҳамаш панҷ аъло. Лекин ҳамин кори ман барои ман камтар гӯё ки агар даруни нохунак гӯем забон кӯтоҳии ман бошад, он кас ҳамеша ҳамин мегуфтанд ки намеравӣ, кор намекунӣ, як чиз хасу чӯ баҳона мешуду, як ҷанҷол мешуду, намеравӣ. Лекин ман гуфтам ки хусру хуштоманам ҳамешагӣ маро дастгирӣ мекарданд ва мегуфтанд ки не, меравад, вай кор мекунад, мон кор кунад. Пагоҳ вай мегӯяд ки ман мехостам, лекин шумо маро намондед. Барои ҳамин вай агар орзуяш бошад, бигзор орзуша амалӣ кунад. Ва ҳамин тавр ҳам шуд. Акнун вақте ки манижа ба коргоҳи мо ба кор омад, шавҳарам тамоман дигар шуданд ва он кас гӯё тамоман барои хотирашон ҷамъ, чунки духтарам назди ман ку. Баъдан вақте ки ҳамин писари хурди худро таваллуд кардам, ва ман 40 рӯза ҳамин хуштоманам нигоҳ кардан, ҳамин ки чиллаҳо мо баромад, мо чилладорӣ мекунем, 40 рӯза ба хуштоманам супоридаму баромадам ба кор. Он кас то ҳамин 1.5 сола шуданаш нигоҳ кардан, баъд кӯдакистон додем ва рӯз
рӯзҳои шанбе ё якшанбе агар зарурат ояд, шумо медонед ки кори мо вақту соати муайян надорад ва ман ҳамроҳам коргоҳ меовардам. Тамоман хотирҷамъ шудам ки акнун якне ду фарзандам наздаш чӣ кор мекунад, ҳам дар коргоҳ бо фарзанд, ҳам дар хона. Акнун тамоман хотирашон ҷамъ шуд. Хай имрӯз ҳам баъзе аз ҳамон рӯзҳо кам монда ҳасту, лекин аллакай имрӯз ки мана худатон гуфтед ки модаркалон шудем, як андоза албатта бовар мекунанд. анакнун ҳамроҳи шумо мо вориди телевизиони Симои Мустақили якум мешавем. иҷозат? Иҷозат ку медиҳам, лекин вақти барномаи шумо маҳдуд нест. Агар барои ман иҷозат бошад, ман соатҳо гап мезанам. камтари дигар мо вақт дорем. Ман худам аз рӯи ҳамин хислат характер медонед бисёр як инсони кушод ҳастам. Вақте суҳбат агар суҳбат таби дил бошад, ман кушода мешавам. Ҳамин хел открытый человек мегӯянд ва ҳар хел буда ҳам метавонам. Инсони дилкушод. Ҳа, дилкушод ҳастам ва гап дар дилаш хоб намеравад, мегӯянд ки ҳамон ман. Баъзан аз ҳамин паси ҳамин хислатам гапам мешунавам, лекин акун чӣ кор мекунед ки ман ҳамин хел. хуб, шуморо насли имрӯза тавассути Симои Мустақили якум мешиносанд, дуруст? солиёни зиёд аст ки дар ҳамин коргоҳ шумо кор карда истодед. 24 сол инҷо не. 24 сол. Албатта ки ин соли кам нест. Ин ҳолатро дар ҳама ҷодаҳо дидан мумкин аст ва хосатан дар ҷодаи телевизион иваз шудани кадрҳо бисёр ба назар мерасад. шумо чаро иваз намешавед? сиру асрор сабаб дар чӣ бошад? ё бемаош кор мекунед? Не, солҳои аввале ки дар ҷаҳоноро кор мекардам, 2 соли аввал бемаош кор кардам, соли 92, 93 та соли 94. Баъд соли 98 вақте ки СМЯ кушода шуд, Маҳмудҷон Ако Дадобоев устодамо шодравон худо раҳмат кунад, маро ба ин телевизион даъват карданд. Гуфтанд ки вақте ман туро ба телевизиони ҳафтум даъват кардам, ту розӣ нашудӣ. Ин соли 97 буд. Ман розӣ нашудам, чунки фарзанди дуюмамро интизор будам. Ман гуфтам ки не, ман ҳомиладор ҳастам, кор намекунам. Баъд якчанд муддат ман боз ба рухсатӣ, агар ҳомиладорӣ бароям баъд кор чӣ мешавад гӯён, виҷдонам тоқат накард. Баъд соли 98 вақте ки СМЯ кушода шуд, Маҳмудҷон Ако маро даъват карданд ва ман бо ҷону дил, ҳарчанд кӯдакам 6 моҳа дар дастам буд, дуюм фарзандам, ман ба кор омадам ва рӯзе ки ман ба коргоҳ омадам, аввалин литсензияи СМЯ-ро Маҳмудҷон Ако Дадобоев аз Душанбе оварданд ва гуфтанд ки дидӣ, ин пои қадами ту аст ки ҳамин литсензияи аввалини мо ки якчанд муддат тӯл кашида истода буд, ана ҳамин рӯз ман ба даст гирифтам ва коргоҳ омаданд. Як хурсандӣ ҳеҷ аз хотирам намебарояд. Ин бинои бисёр ошёнаи ситора аст ва дар қабати нӯҳуми он СМЯ ҷойгир шуда буд ва гуфтанд ки аввалин эфири СМЯ-ро худат мекушои муҳаббат. Ва он вақт сармуҳаррири аввалини мо муаллима Раънохон Маҳмудзода буданд, Бобоҷонова. Он вақт Раънохон Бобоҷонова буданд ва маро қабул карданду акнун ман дар ҷаҳоноро натоқ будам ки ҳамон коғази тайёрро ба мо медоданд, барномаҳоро мехондам, баъд барномаи муборакбодиро мехондам, баъдан барномаҳои калонро ба ман бовар карданд, ба мисоли Сафобахш, Равзана, лекин он сценарий тайёр буд. Акнун вақте ки СМЯ омадам ва ба кор сар кардам ва воқеан ҳамин тавр ҳам шуд ки аввалин эфири СМЯ-ро ассалому алайкум гӯён ман кушодам. Ин насиб будааст ва ман шукр мегӯям. Ҳамин даргоҳро бо ҷону дилам дӯст доштам ва инҷо хонаи дуюми ман аст ва худро бе СМЯ тасаввур карда наметавонам. Ҳарчанд давоми 24 сол бисёр пешниҳодҳо буданд, албатта барои ҳамкорӣ, намедонам, ман қабул карда натавонистам. Шояд ман мегӯям ки рӯзҳо адналюб шояд ҳамин даргоҳа дӯст доштам. Хай идомаи тақдир боз муайян мекунад, боз намедонам чӣ хел мешавад. Ба ҳар ҳол ман имрӯз аз ҳамин даргоҳ нон ёфтам, ном баровардам ва ман ба ин даргоҳ асло хиёнат намекунам, содиқ мемонам. агар мо ба ақрабаки соат назар андозем, фурсати ифторам фаро расид. бо иҷозаи шумо даҳонро мекушоем, баъдан суҳбатамонро боз ҳам идома медиҳем.
иқдоми наҷиб аз мағозаи либосҳои мардонаи асл. ба таваҷҷӯҳи домодшавандагон мерасонем ки агар шумо тамоми сару либосҳои тӯёнаатонро аз мағозаи асл харидорӣ кунед, ба шумо як адад курта ва галстуки домотӣ тӯҳфа карда мешавад. бояд қайд намоем ки аз мағозаи асл тамоми либосҳои мардонаро вобаста ба 4 фасли сол пайдо кардан мумкин аст. аз қабили пойафзолҳои замонавӣ, шиму костюмҳои шинаму зебо, курта ва галстукҳои замонавӣ, либосҳои варзишӣ ва дар умум зиёд аз 200 намуди либосҳои мардона танҳо аз давлати Туркия инҷо ҷамъоварӣ шудаанд. суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, бозори марказии Панҷшанбе. телефон барои маълумот 628 22 22. олами зебогӣ дар мағозаи асл. вақте ки чанд лаҳза қабл ман саволе пешниҳод кардам ки чаро давоми чандин соли охир, яъне зиёда аз 20 сол шумо дар як коргоҳ кор карда истода, шумо гуфтед ки ман ба симои мустақили якум меҳр дорам, муҳаббат дорам, дӯст медорам. майлаш мо тарафдорам ҳастем ки бигзор муҳаббати шумо ба ҳамин коргоҳ рӯз аз рӯз афзояд. мабудо дар давоми кор муноқиша бо роҳбарият, муноқиша бо аҳли гурӯҳ, ҳадди ақал як ҳафта ароз карда хона нишастанҳо нашуд? шуд мешавад. бе ин намешавад ко охир таоматон бенамак мазза дорад? Не. ҳамон намаки кори мо ҳам ҳамин муноқиша, баҳс, андеша, талошҳо, аросҳо албатта шудагӣ. акнун маҳмудхон ҳозир агар роҳбари мо ин барномаи тамошо карда истода бошам, ман баъд телевизиони шумо меоям де. мақсади асосӣ ба кор мегиред? мо тайёр. не акнун агар ин шӯхӣ буд, албатта агар ҷиддӣ гӯем, агар он ҷое ки кор ҳаст, албатта камбудӣ ҳам мешавад, баҳс ҳам мешавад, ба хотири он ки барномаи шумо мисол хубтар барояд, маслан дар вақту соати муайяни худаш эфир бошад, ҷой дода шавад, шумо албатта талош мекунед. характери маро ҳамкорони ман бисёр хуб медонанд. ман тез мешӯраму, баъд боз тез ором ҳам мешавам. акнун ранҷидан ҳам буд, намедонам, ман дар хотир надорам барои чӣ бошад, лекин ман ранҷидагӣ, як ҳафта ду ҳафта дар хона ҳам нишастагӣ, баъд боз аз нав дубора хай биёед акнун бас акнун дам гирифтед, акнун давоми коратонро бинед гуфта даъват шудагӣ. ин гуна ҳолатҳо ҳаст дар кор. ман фикр мекунам ки дар коргоҳи шумо ҳам чунин аст. албатта агар хоҳед ки барномаи шумо сифаташ баланд бошад, кори шумо маслан пеши назари мардум ки ҳаст бе ягон камбудӣ барояд, албатта инҷо баҳс мешавад, андешаҳо ҳаст ва бо ин агар дар баъзе ҳолат шояд муросо мекунед, фикри онҳоро бенобат мегиред, дар баъзе ҳолат шояд шумо худатон бояд хуб исбот кунед ки кадом роҳ беҳтар аст, кадом ҳолат беҳтар аст барои барномаи шумо. хуб, аксарияти натоқон, баррандагони телевизион дар тӯю маъракаҳо ба ҳайси барранда ширкат меварзанд, аммо шуморо то кунун надидам, нашунидам. сабаб дар чӣ? сабаб якчанд омилҳо ҳаст инҷо, маҳмудхон. аслан ман худам чандон хоҳиш надорам ки дар тӯи маъракаҳо баррандагӣ кунам. намедонам барои чӣ. шояд медонам, як нафар устоди мо гуфта буданд ки барои ман не, албатта барои як нафар ҳамкори мо ки наворбардорӣ мекард дар тӯйҳо ҳам, хуб албатта бе ин намешавад. барои наворбардор ин як музди иловагӣ, даромади иловагӣ аст. албатта онҳо ҳам оила доранд. гуфтанд ки агар ту ҳамин тавр тӯйгардӣ кунӣ, дастат гум мешавад, ту баъд наворбардори телевизион шуда наметавонӣ, тӯйчибой мешавӣ. гуфтам ҳамон гап ба гӯши ман даромаду ман гуфтам ки агар ман дар тӯи маъракаҳо баромад кунам ё баррандагӣ кунам, ман ҳамин дар риштаи журналистика, намедонам, шояд журналисти телевизионӣ буда наметавонам, шояд дар ҳамин самт камтар охир пулро мебинед ку, албатта даромадаш хуб аст, як музди иловагӣ аст. не, ман роҳи мушкилтарро интихоб кардам. бигзор ба маош мешинам, ягон даромади иловагӣ надорам. аз ин моҳ то моҳи дигар танҳо маош мегирам. маошам хайр кам ҳам несту, лекин зиёд ҳам нест. он коре ки мо ба анҷом мерасониму маоше ки мегирам, албатта камӣ мекунад, басандагӣ намекунад ва ин хеле кам аст. онҳое ки азоби маро медонанд дар таҳияи барнома ҳатман бо ман розӣ мешаванд ки воқеан ҳам шояд хай инсон ҳами хел
бошад боз лозимтар шуда меистад, боз хароҷотатон зиёдтар мешавад, лекин албатта шукр мегӯям. Бинобар ҳамин ман пеши худ мақсад гузоштам ки не, ман барандаи той намешавам, намеравам, ман ҳамин риштаи журналистикаи телевизионро интихоб кардам, ман ҳамин самт, ман журналисти телевизион ҳастам. Тамом. вобаста ба барнома гӯем агар шуморо кадом муҳаббатхон шавад муҳаббатхони офтоби меҳрубонӣ мегӯянд. шумо иқрор ҳастед? бале. ҳарчанд имрӯз муҳаббатхони печтоби замон шудему, лекин мардум ҳоло ҳам офтоби меҳрубонӣ гуфта мешиносанде. аз ин пештар як барномаи дигар доштам, пурсиши афкори ҷомеъ бо номи равзанаи андеша ва касе ки маро дар кӯчаҳо рӯбарӯ мешуд, ана равзанаи андеша, кани биёед равзанаи андеша, ин кори равзанаи андеша, он кас ҳозир меояд, ана мехелак буд. Баъдан вақте офтоби меҳрубонӣ шуд, ҳама офтоби меҳрубонӣ мегуфтагӣ шуданд. Дар кӯчаҳо, дар бозор, дар куҷое касе ки шиносу ношинос ҳамин хел ном мегирифтанд. Гӯё ман ном надорам? Офтобхонам мегуфтанд. Офтоби меҳрубонӣ гуфта фарёдам мекарданд. Баъдан вақте ки барнома номи печтоби замонро гирифт, ман гуфтам ана акнун печтоб мегуфта бошам мемана. Не, нигоҳ кунам, бозам ҳамон офтоби меҳрубонӣ. ҳатто то имрӯз ҳам меҳмоно ба барнома меоянду мегӯянд ки ҳатто вақти эфир, вақти сабти барнома ҳам мо вақте дар барномаи офтоби меҳрубонӣ будем ё мана имрӯз ҳам ҳамин офтоби меҳрубонӣ нишастаем, гӯём ман баъд онҳоро ислом мекунам ки бубахшед имрӯз печтоби замон шудааст. хоб офтоби меҳрубонӣ ин барнома чанд сол нафас кашид? ин барнома 10 сол рӯи эфирро дид ва баъди 10 сол мо тасмим гирифтем ки чӣ мегӯянд акнун камтар ребрендинг гӯем, камтар дигаргунӣ бошад, ҳамин жанри ток-шоу, лекин камтар дигаргунӣ дар ҳамин худи аудитория, масалан дар сохту структураи барнома бошад ва номи барномаро ҳам бо маслиҳат, бо иҷозати роҳбарият, бо тавсияи роҳбарият печтоби замон гузоштем. шумо дар боло қайд карда гузаштед ки маоши телевизион на он маошест ки бо он ҳар рӯз метавонем ки як сарватмандона зиндагӣ кунем. агар ба мо кормандони телевизион имконият медоданд, шароит медоданд ки масалан як корманди телевизион дар ду телевизион кор кунад, назари шумо чӣ гуна аст? ин пешниҳод аст барои ман. Не, умуман агар касе хоҳиш дошта бошаду ин қабул бошад, қобили қабул бошад, бемалол, лекин ман қабул карда наметавонам. чунки масалан ҳатто чеҳраи маро ҳамчун чеҳраи SM1 мешиносанд ва ҳатто дар кӯчаҳо вақте мебинанд SM1 мегӯянд, ба ҷуз он ки офтоби меҳрубонӣ гӯянд, SM1 гуфта ном мегиранд, симои мустақили якум. акнун барои ман ин гуна пешниҳод камтар бегона аст ва ман қабул ҳам карда наметавонам. Шояд як андоза ҷонибдорӣ ҳам намекунам, чунки намедонам акнун агар имрӯз маро аз SM1 тамошобин тамошо кунад, агар зарурат ояду масалан нону насиб бошад, шояд пагоҳ дар телевизион кор мекунам, дигар телевизион. Лекин ҳамзамон имрӯз аз SM1 пагоҳ аз Азия ё аз Сомон баромад кардан, ман барои худам чандон ҷоиз намедонам. Агар тамоман масалан аз SM1 аз кор равед, баъд дар дигар телевизион кор кардан шояд ҳам мумкин. беҳтарин. ману шумо боз хубтар медонем ки дар давлатҳои рушд карда вақте ки барномаҳои ток-шоуро ба намор мегиранд, ҳар он нафаре ки ба ҳайси меҳмон ё ба ҳайси тамошобин омада менишинад, онҳо бекор омада намешинанд. онҳо як маблағи муайян мегиранд, яъне ба онҳо як маблағи муайян пардохт карда мешавад. акнун баъди ин суханҳои шумо тамошобини ман меҳмонҳои ман маблағ талаб накунанд я Маҳмудхон? не, ҳадди ақал роҳгиро пардохт кард. хуб ман фаҳмидам шуморо. ҳа дуруст. Дар масалан то он ҷое ки мо медонем дар шабакаҳои аввал, масалан дар шабакаи аввали Русия ё дар дигар каналҳои Русия ё дигар масалан Аврупо, меҳмонҳое ки дар ҳамин ток-шоу иштирок мекунанд, дуруст қайд кардед ки воқеан як музди муайяне ба онҳо пардохт карда мешавад. Лекин алҳол мо ин гуна шароитро надорем, ин гуна имконият ҳам нест аст ва бинобар ҳамин ман гуфта истодам ки ҳар нафаре ки меояду ҳамон роҳкироро ҳатто худаш пардохт карда омада менишинад, аҳсан, ташаккур ва ин мавқеи баланди шаҳрвандии онҳост. гуфтам алҳол мо чунин имкониятро надорем ва ба худ роҳ дода наметавонем. кӯшиш мекунам ки боз ҳамин ҳамқадами замона бошему дар ҳамзамон ман медонам
дорам ки телевизион намемирад, ҳеҷ ҷо намеравад, фаъолияти худро идома медиҳад ва барномаҳои нав ба наву рангинро ҷолибро мо пешкаши тамошобин мекардонем. бори дигар дар анҷом барои омаданатон, барои рад накардани хоҳиши мо сипос мегӯем. саломат бошед. Ташаккур ба шумо барои ин даъвататон, барои интихобатон, барои бовариятон, барои тамошобинон ки воқеан ҳам имрӯз интихоб васеъ аст, интихоб калон аст, телевизионҳо бисёр ҳастанд, чӣ шабакаҳои дохили кишвар, чӣ берун аз кишвар, чӣ фазои интернет. Новобаста аз ин имрӯз моро тавассути телевизиони Сомон HD тамошо карда истодаанд ва ман барои онҳо низ сипос мегӯям ва боварӣ дорам ки агар ки дар ин суҳбат, дар рафти суҳбат ягон суханҳое ки барои худ шояд қабул карда наметавонед, аз гуноҳам гузаред, лекин ин воқеият аст, ин ҳақиқат аст ва ман аз шумо сипосгузор ҳастам ва шукр ки шумо ҳастед, моро тамошо мекунед ва албатта ман боварӣ дорам ки бо барномаҳои телевизиони Сомон HD мемонед ва албатта симҳои мустақили якумро ҳам аз саҳар то бегоҳ 18 соат тамошо мекунед, албатта бо танаффусаш. сипос.